салом алейкум дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад ки аввалаш худованд баъд шумо сабаб мешавад ки мо чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунем. Алҳамдулиллаҳ дӯстон, давраи буд, агар дурӯғ нагӯм, давраи 2019, 2020, 2015 ман хеле дар назар дорам. Кор мекардем дар фирмаи Гоомол, дар Оғил, дар стройка, дар ҳама ҷо кор мекардем. 5 моҳ 3 моҳ ҳеҷаш туғр намегирд. Уҷаш мегӯфтанд ки мебахшед ба гапи кӯчагӣ мебари кунта бишқи дар ҷо кор кунӣ, соҳиби 4 сум мақсад бишай иҷа мепари ҳар ҷо парак мекунӣ. Матлаб аз ин ки алҳамдулиллаҳ ба розиги Парвардигор мегӯм ки бародаро бисёр кор кардем. Алҳамдулиллаҳ магазино кор кардем, баъд чӣ қадар дӯст рафиқоро дидем, душманорам дидем. имрӯз ҳами Қори Салоҳ, яъне ки Салоҳи Ҷома бародаре ҳастед бар мо, алҳамдулиллаҳ устодам мешавад. ҳамин сабаб шуд ё ки акай Муслиҳатдин сабаб шуд, шиносоӣ кардем, баъди ба ин шиносидем, ҳам хел омадем кор кардем, яъне даҳи ҷома. тӯли 1.5 сол мешавад ки алҳамдулиллаҳ мо аз ҳамин меҳнати дасти худмо, яъне ки ҳамин массаж кардан, аз ҳамин ҳиҷома кардан, аз хун гирифтан, хизмати халқ, мо 1.5 сол шуд, яъне ки гуфтем кӯчаги шумо шам кун моҷихида дар ҷо кор карда истодем. дӯстоне ки аз ман хафа мешавед, ҳам синфом, ҳам курсом, бародаром, ёру рафиқ, бародарои ҳамсояҳом, касое ки аз ман хафа мешаванд ки бобоҷон хӯчак гирифтай, бобоҷон масҷидай, ба валлоҳӣ нашидам. дӯстон, соати 9 саҳар ин перчаткора мекашам то 9 бегаҳа минат нашавад, таъриф нашавад, то 150 одам фақат ҳиҷома массаж. вақте дар ҳамин ҳолати шумо мекунед, телефон занг задаистед, ман иҷозат надорам, яъне ки ин медитсина ҳамчунон аст ки бояд инфексия ман бигирам, да ин бизанам. имконият надорам ки алло бигум шумора. алло бигум, ҷавоб бигум. мебинем смс имона, агар кадаме ки хафаӣ биё смс имона ай пеш як бор нишон битим, ватсапма, имоҳома, инстаграмма, агар дурӯғ нагум, худованд дурӯғ нака, ай ҳазор боло ҳай. дар ин байн дӯсторам занг мезанам, баъзе мутаассифона марги мардаҳое мешаванд ки ман дар ҳамин ҳолатҳо яъне ки ҷавоб гуфташон наметунам. яъне занг мезанам, бояд мардаҳе дарав бахшиш мепарсам аз ҳама ки шахсое ки ҳолатҳои фавқулода, ҳолатҳои срочна, мақсад меғалате ки бояд кӯмаки ман бирасад. аввалш худованд сабаб шем, то ки кӯмак кунем намераса, бахшиш мепарсам, барое ки мо кор мекунем. ман коргаре надорам ки телефон мана ҷавоб бития, ё ки ман ягон раисе нестам бишинам фақат смс бихонам. ман кор мекунам, оилики ман ани кори меҳнати ҳалоли худ, алҳамдулиллаҳ. баъдан шахсое ки роӣ мекунем, яъне ки як озя видео бурмада мегӯяд ки агар кура, яъне ки агар кур бино шавад чикор мена, аввал ҳамун тиёқи дистша бигем мепартояд. яъне дар ин дунё ҳеҷ ка хафа шуда дар кор нест, ҳар як одам ба як ҷое расид фаромӯш мекунад. не, мо ягон каса фаромӯш накардем, ин намекунем иншоаллоҳ. ба валлоҳи қасам мехӯрам ки шахсое ки аз хирдӣ дар барам буданд, шахсое ки дар ҳолати ман ғалт дида будем, як время банкрот шуда будем, алҳамдулиллаҳ дар барам буданд, даст мегирифтанд, бардоштанд. дар шахсое ки кор кардам, алҳамдулиллаҳ шумо сабаб шуде ки мо ба ҳамҷо расидем. яъне амаки хилма дар назар дорам, ай уҷа сар шид, баъд ба бародари қишлоқиму дар магазинош кор кардам. ҳамата ба хотири худо дӯст медорам. валлоҳ қасам мехӯрам ки ман кор мекунам. аз саҳар соат 11-12 шав шуда бародаро омадем ба пеши ман ҳиҷома карда истодам. бояд дар бари зани фарзанд бошам, кор карда истодам. яъне ки кор ҳамин ай баъзе одамаш ай раҳи дур меяд, дер мекунад. шахсоеро ки ман мерам видео мекунам, ин паси, яъне ки баъди кори ман шав мерам, валлоҳ қасам, ё ки рӯзои истироҳатӣ, мо рӯзи ҷумъа дорем, рӯзои ҷумъа мерам, ё ки дар ин байн ягон агар марги мурда шавад, хай устод мегӯем Қори Салоҳ иҷозат мепурсем, ҷавоб метиҳам, мегӯяд хай бира марги мурдара ин вай ҳеҷ гоҳ отказ накарда, иншоаллоҳ намекунад. ба он хотир дар эфиро ки мебинем, яъне ки мегӯянд срочно эфир будо ки фалони мурда ё фалони ҳастум ҷамъ карда истаи, яъне ки акай Мансур, Таҷмуслим, акай Ҳабибуллоҳ, акай Оятуллоҳ, бисёриам бародаро дар ҳамин кори хайр ҳастанд, мегӯям бидурода сума ҷамъ кунем, сухани бора мо негуфта наметавонем, ба кадом хотири медурем, мо чӣ кор менем, просто подписчикои мо медуранд, мо сабаб мешавем, подписчикои мо медуранд, яъне хайр мекунанд, хайркунаш. ба он хотир хафа наше, мана дуруст бифаҳмем. мо алҳамдулиллаҳ бо мегӯм агар кати кӯчагӣ кун маҷиқида кор карда истодем, як сум ба Тоҷикистон, ба фарзанду ба падару модармо роӣ карда истодем. ба он хотир вақте ки одама ки кадаме сухан мегӯяд, ки мисоли гап ки фалони ҳамин тарад гуфт, ё фалони ҳамин тарад гуфт, яъне гапҳои дурӯға мебаранд. пеш аз як бародар, яъне ки аз як бародар хафа мешавед, бояд пеши ин бародар бирай, натарсед, хафа нашед, бира бигӯ бародар, оё ту ман ҳамин тари гуфтодӣ, ҳатто даже ин одам мегӯяд ки нагӯш,
однуми вай гирифтан ту ҳамин тариқ уфтоди мнение одам ақидаи одама бифаҳм ки оё ҳамин одам нисбати ягон гап гуфта ягон хатогӣ карда боша. Мегӯянд кулли ҳамин банда яъне ҳамаи уммати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамаи бандаҳои худо хатокоранд ба ҷуз парвардигор. Одам бехато намешавад. Агар хато карда бошам аз қадмет биё пешам, агар бихоҳӣ ки дӯстӣ мана давом бутӣ пешат бахшиш мепурсам хато ай ман гузашта бошад. Агар ки таҳмат бошад хай мегӯям иҷа таҳмат буд мефаҳмонам ба ҳам худи гапи зиёдӣ дар кор нест, хафагӣ дар кор нест. Баъзе таб хай вақт мешавад яъне ки даёду мезани занг мезани телефона намебардори тихта гирифтаи хеле. Так что обращение ман фақат ба бародарон, ҳамсинфон, ҳамкурсо, рафиқое ки мана мешинохтам ай бозору Тоҷикистон, хай фирмаи Говмол да ҳама ҷо кор кардагим алҳамдулилла, ай Норвегия, Парвегия ҳама ҷо кор кардагим. И обращение ба ҳамён буд. Бародарон яъне ки ман намехоҳам подписчикот бугум. Подписчик чизе ки медуро я лайк мезани, яташ модар тахкор меяташ хай мега дена буд, яташ мега хай раҳмат ами хеле. Аз шумо бародарон, хоҳарону модарон ман алҳамдулилла чӣ қадар кӯмак мекунед. Як видеои хайре ки ман мепартум алҳамдулилла чӣ қадар дастгирӣ мекунед. Ба худир ҳамата бо хотири худо дӯст медорам. Раҳмат кунад падари модари ҳамата ки дар бар омадед. Гоҳ-гоҳ одам дилша ки меёбад як дар мекунад, баъд мехоҳад ҳамин видео бигар. Акун ман дигар наметунам ҳар як кадаме занг бизанам 24 соат бифаҳмам. Касеш фаҳмид нур ало нур. Касе нафаҳмид чӣ мегӯянд хай гуфтем раҳмати бобин ба пишти калаш. Ба ҳам худир чӣ мегӯянд дили ман худованд худаш медонад. Касе ки мехоҳед хизмата бикунам биёе пешам дар ҳамин ҷа бибине ки оё ман дар шумо чӣ хизмат мекунам. Оё ман дар корхонаам дар шумо хизмат накардам, бугӯ бародар паъат бидай. Ба ҳам худир гуфте русо понять и простит. Адресои мо метрои Шолково, микрорайон 1, Мая, дом 29, ёки Совхоз Первомая, ҷои бачаҳои Ванҷи мегӯянд, ҳама медонашон. Пеш қарби бозори Черкиз, бозори Черкиз нестай. Дар бари мукаддем биё иншоалло дар хизматунам. Худованд нигаҳбон ҳамата ба хотири худо дӯст медорам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.